ҳунар инсонро бузургию шаҳомат бахшида ӯро болида рӯҳ мегардонад ва ба зиндагӣ зебоӣ мебахшад. ҳамаи ҳунарҳо дар оғози аз бар намудан душворӣ доранд, вале кам одамоне ёфт мешаванд ки ин душвориҳоро паси сар намоянд. аз ин ҷост ки дар ҳама давру замон ҳунарманд воломақому бо обрӯ мебошад. яке аз чунин шоҳкориҳое ки ҳунармандони машҳури шаҳри Исфара бо истифода аз чӯб сару кор мегиранд, ин ҳунари кандакорӣ мебошад ки он то имрӯз дар сартосари кишвар нуфузи худро пайдо кардааст. ҳунари кандакориву гашткориро метавон дар ин шаҳр баръало мушоҳида кард. мо замоне ки дар ин шаҳр наворбардорӣ мекардем, хостем дар бораи ҳунари кандакории ҳунармандони шаҳри Исфара маълумот пайдо намоем. дар ҳар макони ин шаҳр чойхонаҳои боҳашаматро вохӯрдан мумкин аст ки ҳунармандони кандакору чирадасти Исфарамарз ин чойхонаҳоро бо маҳорати баланди кандакориву гаҷкорӣ бунёд намуданд, ки яке аз дигаре комилан фарқ мекунаду макони тамошо барои сайёҳони дохиливу хориҷӣ гаштааст. ҳунарманд ҳар куҷо ки ҳаст бо ҳунари худ меболаду ифтихор мекунад ва ҳунармандони тоҷик имрӯз дар арсаи байналмилалӣ шӯҳрати хубу хосро ба худ касб карданд ва бо ҳунари худ меболанду ифтихор мекунанд. ана ҳамин макони зебое ки шумо мебинед ва як макони хеле таърихӣ ҳам ҳаст ва таърихи хеле тӯлонӣ ҳам дорад. чун ин макон чойхона дар шаҳри Исфара ҳаст ки дар ин ҷо ҳунармандони шаҳри Исфара ҳунари кандакориву гаҷкориро хеле хуб истифода бурданд. бояд тазаккур дод ки чойхонаҳои шаҳри Исфара дар пояи анъанаҳои ҳунари халқӣ бунёд шудааст. онҳо бо манзараҳои зебои атрофашон басо созгор омада ҳусни нотакроре доранд. меъмории чойхонаҳо, толорҳои калону барҳаво ва айвонҳои кушодаро метавон дар ин чойхонаҳо мушоҳида кард. албатта инҷа ҳама ҳунарҳо дастӣ, ҳар хона дигараш фарқ мекунад, ягон таш такрор намешавад. мана ин толори калон мана ин ториба истодааст, тамоман дигар. инҷа ду толори майдаҳай, инҳо ҳамаш дигар, ягон таш якдигараш ба монанд нест. дар ороиши шифт деворҳо унсурҳои меъмории миллӣ корбаст шуданд ки тавассути онҳо ин шифтҳои бузургҳаҷми чӯбкорӣ бо такягоҳу мех устувор гардидааст ва он шоҳсутунҳои нақшину чӯбине ки дар бунёди толорҳо истифода шуданд танҳо вазифаи ороишӣ доранд. ороишоту бинои чойхона дар ин макон бисёр ҷолибу дилпазир аст. ҳунармандони халқӣ бо завқи баланди бадеӣ ва маҳорати беназири касбӣ ҳунари худро нишон доданд. устоҳои кандакори Исфарамарз то ба имрӯз ин гуна чойхонаҳоро зиёд бунёд карданду ин ҳунари аҷдодиро рӯз аз рӯз ривоҷу равнақ дода дар чандин кишварҳои дигар ин ҳунарро муаррифӣ сохтанд. кандакорӣ албатта касби қадима аст. асосан ин дастӣ шудагӣ. пеш вақте ки ин чойхона месохтем, ҳозира ҳамин дастгоҳие ки худаш тарошида мегирад, ин хеле дастгоҳ набуд. ҳамаш исканаю кӯва мегӯянд, ҳамин болғе, мана чӯбин, ҳамин тиқ зада паронда мегирифтанд. ҳамон ба ин дур бисёр мушкил буд. устоҳо ҳамеша ина дастӣ кардагӣ. кандакории бадеӣ ба кулли бо бадеияти бинои чойхонаҳои ин шаҳр созгор афтода боз ҳам завқи баланди ҳунармандонро ҳувайдо кардааст. дар ин ҷо аз рангҳои мӯътадил ва ҳатто ба хира моилро истифода карданд ки ба муҳити атроф созгор афтодааст, яъне рангҳое ки мавриди истифодаи наққошон қарор гирифтааст. иномаи рангҳои табиии кӯҳу дарё ва боғу саҳроҳост ки ин маконҳои дилфиреби сайёҳиро дар оғӯш мегиранд ва як муҳити шоирона, пурмазмун ва роҳатбахши ба чойхона заруриро ба вуҷуд овардаанд. гузориши Фаррухи Убайдулло ва Фирдавс Шарипов аз шаҳри Исфара барои барномаи Иттилоъ.